салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Як беномус, даюс, мошенник, нони даҳани падару модараш ҳаром аст. Ман Муҳаммад ТВ-и Устунёра дар назар дорам. Имрӯз биромада зидди Исоқов Аюб гап задеса. Беномус, ту мегӯи ман мард ҳастам, ту чӣ тари мард ҳастӣ ки барои пул шида ба зан талоқ қасам хӯрдагӣ ҳастӣ? Ахлоқ падар ай пиши ту гира мекуна. Муҳаммад ТВ, ту мегӯи ки Исоқов Аюб пота ба чени курпа дароз кард. Ва пома ба чени курпам дароз кардесам. Но мехоҳам ки бо ман пома таи курпаи шумо дани дароз кунам. Экстремизм. Ман дар ҷои хатар дидесам, омада гап задесам. Муҳаммад ТВ угрожат нак. Ман план дорам. Марамад як видеоро тамошо кунем. блогере ки дидем ҳозир дар СИЗО як шаҳрванди Қазоқистон. Ранги Муҳаммад ТВ даюс пула ҷамъ мекард, 30-40 билет савдо мекард, бозиёшо намегузаронд. 18 шаҳрванд биромад видеообращение кард президенти Қазоқистонда. ай Москва сити гирифтан бурданаш ҳоз СИЗОда то хонаи падару модарашро савдо кардан, пули мардума баргардонесам. мефаҳмед? Ман мина кӯшиш кардесам ки шаҳрвандо бояд бибироянд, видеообращение кунанд. Ман кӯшиш мекунам ки шуморо ни аминтарӣ кунам. Ман кӯшиш кардесам ки ба доди мардум ҳукумат имин амният бояд бирасад. Шумо хатар ҳастед. Бадан шаҳрвандоне ки то ҳозира фаҳмшон кардесед. Меган Исоқов Аюб қонун барои мардуми камизоатай. Муҳаммад ТВ рӯи рост мегӯяд ман фалон мекунам, гиҷое бире нарем. Ту худат биромади мара угрожат кардӣ. Муҳаммад ТВ даюс, ман кришаи тура не хуб ту мана гӯш кун. 4 ситми ки ҳамун кришаи қабдаге ман ҳамҷар атакават мекунам ки криша хиж меғалта. Барои турем чӣ гуфтам? хуб ту гӯш кун. Ман то СИЗОра рафтам, но будан ранги твори бандито ваъда додан ки 5 сол мешинӣ, но натонистам. Ман зидди бандитои меге ку бачаҳои кӯчаи наркобизнесои левакан ма барот бурда идем. Ман кришашона ёфтам. бывший начальники милисияи шаҳри Левакан ва муовинш Бобозода Ҷовид. Ту мана мефаҳмӣ? Ман қонунӣ кор мекунам. Ту мегӯӣ ки ман Исоқов Аюба занг зайгӣ нестам. Ту бародар мегуфтӣ, брат мегуфтӣ. даже ман телефони тура намебардоштам. вақте ки ман туалета мешидам бахши зиёд ҳоҷатхонада. худат биди хати ту ман гап мезадам, мехестам оба меҷохидам, худат мегуфте ки Аюб юрист дар туалет қати мон гап задиси. ман тура чӣ гуфтам? гуфтам просто шумо туалети бумага ҳастем ки ман хои ҷо қати шумо қати алоқада мешам. хелас хади десен дарои кунам. Муҳаммад ТВ, эй беномус, нони даҳани пири кампири падару модарат, зану фарзандатро ҳаромай. мефаҳмӣ ту мана? боз як шаҳрванд видеообращение мекунам, ваъда додагӣ аст. мард ба твори ҷавонмарда. ту бозӣ накун хати ман. ту мегӯӣ гирехту, шумо гирехтед. ман шаҳрванди озод ҳастам. Москвада будам, баргаштам. чӣ қадар ки буфурам дар ватанам местам, ва мерам Европа буфурам, Россия мерам. ман озод ҳастам. давлати ман демократия. ман ранги шумо, имина ранги туи Устунёр, Таҷмикс ки чӣ ном дорай? Муҳаммад Иқбол, Ҳусейн Ашур, бобоҷони Биз, бобои Лангари тупоят. ман ҳами шуморо мехоҳам истифода барам. ман то чанд қадар ҳамон Иқболай кашидаро дирид охе.
наски дидагӣ шохӣ ман помда мекашам шон дридан охе ман я наскира аяро зиёд пӯшида наметавонам мана дига хело мефаҳмед то ман свежи гуфтесам наскиҳои модели из Узбекистана да даюс аму круптаку аму одамое ки тра дастгирӣ мекунанд та лаънатӣ налог давлата намесупорад ки налог ояндаи миллатай то литсензия надорӣ ҳаром то потапачин купа дароска отпуши ман мехоҳам ки ту гира кунӣ ту гира мекунӣ шухеле ки мардум пеши падарат мераванд пеши хештаворот занг мезананд ту гира мекунӣ ку ки ман ин зиндагӣ безор шудам ту мана фаҳмидеси Муҳаммад Тевеи Стунёр ман туда ки нестам Рамазон Холиқов ду пагона ман шумо кӯшиш кардам ки шумо бояд пишти панҷара ҷотон кунам ки шумо хатар ҳастем шумо имена ту бобоҷони бизат лангарӣ ай хойлу ягон чи фарқияте надоре шумо чурбано шумо хатар дар ҷомеа то мехезин зидди Исоқоваю видеобарашени мекунед ё ки кира мазоқ кардесан аму одамои гирдаш имена бобоҷони биз бобои лангария гуфтае ки ҳаҷи падар модари ту қабул нест медони барои чи гуфта будаш бобоҷон қарз мекардай мебуромадай мерафтай ки ту реклама кардӣ доруи ки калонкунак доруи ки танкунак ба нами пул падар модараша ҳаҷ рӯй кардай даруш кашидесан мо ҳеҷона гирехтем мо озодем шумо гирехтем шумо отпушниё бизо ҷавоб метен шумо бо подписое ки модагитон чӣ қадар ҷавонҳоро шумо шикаст додестем паставид кардестем пишти панҷара бурдестем депортатсия кардестем 60% ки мардум депортатсия худесай имена бобоҷони биз ва лангарӣ гунангор ҳастиҷада қати кришош уже ма имрӯз уже 2-3 нафарша номша гирифтам рухи гапон чӣ гуфтаням ма план дорам блогерое ки имрӯз мардума фаҳм кардесем имена барои конкурс бояд шумо пишти панҷара бояд меед ина ман кӯшиш кардесам хорошо наскиҳои Исоқов Аюб очрада бестен ман рӯзи душанбе бо як наскира бояд бикашам рӯзи сешанбе як наскии дигар рӯзи чоршанбе дигар наскира шуморо фаҳмидед